آرامی تینجی ای خداوند میخواهم یک مسئله ضروری که در حیات ما بسیار مشکلی میاره امروزه حیات زندگی تاجیکستان در حیات جوانان مشکلی آوردگی ای همین خدمت وطن یعنی армия ба хизмати армия рафтани ҷавонҳо аст. вақте ки мо ҷавон будем масалан мо добровольно бо хоҳиши худ илтимос карда ҳатман мерафтем хизмати вай мекардем, хизмати ҳарбӣ мекардем. авози ман намефаҳмам ки ҳамин сабаби армия гурехтани нарафтани ҳамин ҷавонҳо хоҳиши хизмат накардани ҳамин ҷавонҳо дар чӣ бошад, сабабаш чӣ аст? ҳамин қадар мушкилиҳоя ба кала мегиранд, ҳамин қадар азобоя пулҳои калона дода мераванд, мегурезанд, ба кала мегиранд. 2 сол рафта хизмат кардана дар дирни ватани дар тоҷикистони худ ба ҳамшаҳрии худ, ҳамватани худ, ҳаммиллати худ, бародари худ қатъи хизмат кардана ба кала намегиранд. оло ки мо вақтҳои советӣ тамоми 15-16-20 миллат якҷоя хизмат мекарди. ҳар як тоҷик дар ҳазор одам, як тоҷик дар батальон агар 1000 кас боша, дар ҳамунҷо якта тоҷик худат буди, дигараш тамоми миллатҳои дигар 2 сол хизмат карда гашта меомадӣ. ҳозир ҳамин ҷавонҳо дилам ба ҳамин ҷавонҳо ҳозиран месӯзад ки бечора асабӣ шуда, асабо психологияи худашонро вайрон мекунанд, мегурезанд, азоб мекашанд, фикр мекунанд ки аз армия чӣ хел гурезанд, куҷо раванд. масалан барои он ки падару модарошонам дар ҳамин фикри гурезондани фарзандошона ки фарзандонашон хизмат нараванд. аслан бисёри ҷавонҳое аст ки дар ҳақиқат хизмат намераванд, метавонанд аз ҳамин хизмат гурезанд, ба чӣ сабаб бошад номаълум. чӣ хел карда мегурезанд, хизмат намекунанд. ин хелеш бисёр аст дар ватани мо, бисёр аст ки ҷавонҳо бисёраш хизмат накардагианд. лекин ҳамин фикр карда бурои ҳамин ҷавонҳо маслиҳат аст ки ҳамин бечораҳо мактаба тамом мекунанд, гурехта кадомеш ки ягон дохил намешавад ба институт, ба хондан дохил намешавад, мегурезад ба Россия, кори Россия меравад, гурехта меҳнати ғарибии Россия 8 сол, 9 сол, 10 сол мегурезад. аммо тарсида мебиёяд, тарсида меравад. як азоб аст. ҳамин асосан агар маслиҳати ман бошад, ба маслиҳати ман бошад, намедонам падару модарҳо чӣ хел ина қабул мекунанд, бачаҳо чӣ хел ина қабул мекунанд. Ба фикри ман ки ман фикр мекунам ки аз ин азобе ки 8 сол, 9 сол гурехтан дар кор, 10 сол гурехтан дар кор, ки ту ай хизмат гурезӣ, баъд сини соат аз хизмат буромада тамом шуд, баъд ту хизмат набаранд. мегурезанд, мераванд Россия 2 сол, 3 сол азоб, аз ватан дур, аз модар дур, аз ёру бародар дур, зан намегиранд, дар ҳамунҷо гурехта меистанд. ҳамин агар омада баъзеаш зан мегираду ба хизмат нарам гуфта, зана партофта монда меравад. зана монда партофта меравад, фарзандаш, занаш дар инҷа худаш дар онҷо 1 сол, 2 сол омада наметавонад. омада бо як маомилаи гурехта меравад. ин то бояд ки то 8 сол, 9 сол гурезӣ ки ту ҷонат ай армия халос шавад, армия гурехта тони. лекин ҳамин осонаш ҳамин аст ки хубаш ин нестай ки ҳамун рафта 2 сол камакак хай азобам бошад. азоби Россияам беазоб нест, Россияам азоб аст, азоби ғарибӣ аст, азоби дурӣ аст, азоби гушнагӣ аст, азоби ҷои хоб аст, азоби патент аст, регистратсия аст. бисёр мушкилиҳои зиёд дорад Россияам ҳозир.
лекин амина ба кала гирифта мераванд 8 сол 9 сол мегурезанд ҷавоно азоб мекашанд. Аз ин да ман фикр мекардам ки 2 сол рафта хизмат кун, 2 сол мегузарад меравад. як мумкин ки ту да ҳамун армияам як ҷои ваята меёвӣ, як кората мумкин меёвӣ да ҳамин ватан ту ҳеҷ ҷо намеравӣ дигар. Да ҳамуҷа хизмати ватан мекунӣ, ягон ҳарбӣ мешавӣ, офитсер мешавӣ, ягон вай мешавӣ, да ҳамуҷа кор меёвӣ, кор мекунӣ. Мумкин ки камакак ҳушёртар бошӣ, чақонтар бошӣ, ин хубтар мешавад ки 2 сол хизмат мекунӣ, 8 сол 9 соли дигар марҳамат гурез. Россия меравӣ, Америка меравӣ, куҷое меравӣ, мебиёӣ, меравӣ, кай медароӣ, ҳар моҳ медароӣ, чӣ коре мекунӣ свободно. Ту 8 сол 9 соли дигар беасабонӣ шудан, бевайрон шудан, бе падару модарат азоб додан, бе пули калон додан. ҳоло он ки чӣ хеле ки ҳама ин корро медонад, аблава мегӯянд, аблава вай мешавад, пули калон дода бачаҳошона халос мекунанд. $2000 $3000 дода, $1000 $2000 дода фарзандаша мегурезонад. ба чӣ сабаб? Ба як ҷо пул қарз карда, пул оварда ҳамуна метиҳад, мебурорад. рав хизмат кун, 2 сол осонтар мешавад. ту давай пула як ҷода истифода мебарӣ. ё ки зан метиҳанд гурехта меравад. вай занам гов нест, вай ҳайвон нест, вай гов аст ки рафтан мегирад. вай занак туя 1 сол 2 сол истода нигоҳ намекунад. вай нафси занак, ай нафси мард 70 бор зиёдтар аст. худованд дар дили вай раҳм андозад, як инсоф, як имон андозад ки вай шавҳараша нигоҳ карда шинад. ин корро фақат худованд медонаду байни ҳамун худованду байни синни зан аст ки вай ба чӣ кор машғул мешавад дар набудани шавҳараш. барои ҳамин ман мумкин хизмат ҳозир хела осон шуда гияй, хела порядок шуда гияй, хела корҳои хуб шуда гияй. ҳозир ин хел пешина пеш мумкин камакак вазнинтар буд, камакак бетартибӣ буд, лекин хиёл мекунам ки ҳозир ин хел бетартибӣ зиёдам нест. барои ҳамин ман пурсиданӣ будам ки ҳамин сабаби ҳамин ҷавоноя гурехтанашон, рафтанашон дар чӣ бошад, депортатсия мекунанд, ҳамуҷа баъзеаш бекор мегардад, ҳамун чанд сол бекор да ҳамуҷа мегардад, ягон сумам кор намекунад. Камакак азоб аст да ҳамин ҷавоно, фикри ҳамин ҷавонои бачаҳои ёш ки азоб мекашанд, дар ҳақиқат ҳам азоб мекашанд. Ай ватан дур, ай модар дур, зан намегирад, то чанд сол зан гирифта наметавонад. барои ҳамин хиёл мекунам ки хубаш сразу рафта 2 сол хизмат кардан дар кор, майлаш агар 2 сол мегузарад, меравад, азоб бошад, азоб набошад, 2 сол мегузарад, баъд озодӣ аст. Ту свободна озод рафта куҷое мехоҳӣ омадан, рафтани ту озод аст. пеши ягон кас тарсида, асабӣ нашуда, психологията вайрон накарда, пул қарз накарда рафта омадан мегирӣ. барои ҳамин падару модаро ман хиёл мекунам ки баъзе ҷавоное ки хиёл мекунанд ки мо гурехта Россия меравем, свободна озодона баромада мераванд, хиёл накунанд ки ин давлат ва ё ай давлат, ай ҳукумат гурехтанд. Ай ҳукумат гурез нест. агар ки ба давлат, ба ҳукумат ҳамун ҷавоное ки билет гирифта самолёт парида мераванд, агар ҳамуноям ба ҳукумат лозим бошад, ва ё ҳамун Россия зора карда гирифта мебиёянд. вай ин қувваи корӣ аст. ин ба ҳукумат, ба ин давлат ва ё ҳам лозим ҳастанд. бояд ки кор кунанд. ҳамуно давлат худаш фаҳмида, дониста баъзеҳоша ҷавоб метиҳад, кор нагирем. Дар аэропорту чӣ хел баромада меравӣ, якта паспортат я ҷавоб дода гузашта меравӣ, вай ҳамуҷо метавонад ки гардонда биёрад ба армия. вай хиёл накун ки давлата фиреб кардӣ, ту ҳукумата фиреб кардӣ. ҳукуматро фиреб карда намешавад. хиёл накун, фикр накун, ҷавоно фикр накун ки мо давлата фиреб кардем, гурехта рафтем. Не, ба давлат лозим бошад, шумо ҳамун ҷои коратон қапида гирифта равон мекунад давлати Россия ё давлати дигар.
лекин ҳамин меҳнат, ҳамун муҳоҷирати меҳнатие ки ҷавонои мо мераванд, ин ба хоҳиши ҳукумат аст ки ҳамун пули ҳамуно медарояд, ҳаминҷо пули ҳамун меҳнати муҳоҷиро медарояд ки ҳамин хариду фурӯш то хӯрдани пулу зиндагӣ дар Тоҷикистон як оромӣ, як равияи худро дорад. پولی مهاجران است که در اینجا اینقدر کلانگری و کدگری و سوداگری و همه جواب پر است. از روی همونا زندگی است، از روی پول همونا زندگی است. برای همین این کارم در دولت لازم است. و اگر دولت اگر خواهد تو پدر و مادرت برده، قانون است و از پدر و مادرت برده آزادانه میتواند به جوابگری کشد که فرزندت کنی. این با دولت این هم اونقدر خواهش سخت گرفتن این کار رو ندارد، برای اون که پولی که مهاجران ما روان میکنند مهاجرت مهنتی با حکومت ما لازم است، با دولت ما لازم است، با مملکت ما لازم است، در گرفت گذار و همه این چیز لازم است. برای همین خیال نکنید که حکومت شما ندید چشم حکومت کور کرده گذارید، نه این خیلی نیست. و این خواهش خودش حکومت که فرمانی خود است که ما بعضیش شود یک تنیمتاش بسیارش شود، کار کند، مهنت کند، یک زندگیش، یک کمبودیش، یک خانه درش زن میگیرد و میگیرد، همون کمک خرید و فروش درون زیادتر میشود. برای همین فکر میکنم که جوانان خودشان عذاب میتیند، خودشان عصبشان، پسیخولوژیشان ویران کرده به همین کارا رو میارند. خوبش که سرازو وقتی خدمت آمد رفته آرامانه همه خدمت کردن گیرد، یگان گپ نمیشود. یگان بعد ابلاوا گفته و گفته قارت کرده، ابلاوایم بایم پول کار میکند، بایم ابلاوایم با خودش پول کار میکند، با حکومت هم اونقدر کار ندارد و اونقدر جاکنی، اونقدر دویدنش برای یک دو سوم کار کردن خودش است. و دو تاش اگر برده محکم کند، یک تاش جواب میدهد برای کیسه خودش، برای زندگی خودش. برای همین برای اون که همین کارا نباشد، خوبترش هر کس رود خدمت حربی کند. وقتی خدمت آمد مرحمت دبرولنا با خواهش خودت رفته خدمت کرده آرامانه، انشالله که یگان گپ نمیشود. بسیاری بچه ها من رفته خدمت کرده سم، خدمت جوانان بسیارش رفته خدمت آمده شدن. خداوند نگهبان